салом, як тафсилот. дар тоҷикистон системаи давлатӣ муайянсозии воситаҳои мобилӣ ба кор шурӯъ кард. мақсади он пешгирӣ намудани воридоти қочоқи телефон, планшет ва компютерҳои кисагӣ мебошад. то 1 октябри соли 2023 ҳамаи рамзҳои имей дастгоҳҳои мобилӣ ба таври автоматӣ ва ройгон ба рӯйхати сафеди системаи давлатӣ ворид шуданд ва барои ин дастгоҳҳо зангҳо, смс паёмакҳо, интернет ва USSD дархостҳо дастрас мебошанд. вале пас аз ин сана, яъне шурӯъ аз 1 октябр, системаи давлатӣ мавҷудияти декларатсияи воситаҳои мобилиро тафтиш мекунад. агар мол ба таври расмӣ декларатсия кунонида шуда бошад, он ба рӯйхати сафеди системаи давлатӣ ворид карда мешавад. дар сурати ба таври расмӣ ба ҷумҳурӣ ворид нагардидани воситаи мобилӣ, рамзи имей чунин воситаҳои мобилӣ ба рӯйхати хокистаранг ворид карда мешавад. ҳангоми ба рӯйхати хокистаранг ворид гардидан, хизматрасониҳои алоқаи мобилӣ барои чунин таҷҳизот ба муҳлати танҳо 30 рӯз дастрас мемонанд. агар дар давоми ин муҳлат таҷҳизот ба расмият дарории гумрукиро нагузарад, рамзҳои имеи чунин таҷҳизот ба рӯйхати сиёҳи системаи давлатӣ ворид мегарданд ва барои чунин таҷҳизот хизматрасониҳои мобилӣ аз ҷумла зангҳо, интернет, смс, USSD дархост қатъ карда хоҳад шуд. таҷҳизоти шумо дар кадоме аз ин рӯйхатҳо қарор дорад? мақоми рамзи имеи воситаи мобилии худро шумо метавонед дар портали ягонаи cw.email.tj ва ё бо фармоиши дархости *33 66 рамзи имеи дархост кунед. агар шумо дастгоҳи мобилии худро аз хориҷи кишвар овардед ва қимати он назиёд аз $2000 аст, чӣ бояд кард? дар фурудгоҳҳо ё дигар дидбонгоҳҳои гумрукӣ шумо бояд декларатсия ё оинномаи шакли Т6-ро ройгон пур кунед. онҷо рамзҳои имей ва ҳамчунин якчанд банди дигарро пур карда ба корманди хадамоти гумрук пешниҳод намоед. ҳамчунин ин амалро метавон онлайн ҳам анҷом дод. ба нуқтаи ройгони Wi-Fi пайваст шуда QR-кодро скан кунед. дар саҳифаи бозшуда маълумотҳои заруриро аз ҷумла ному насаб, рақами мушаххаси андозсупоранда, серия ва рақами шиноснома, рақами телефон, кишвари мизбон ки аз куҷо омадаед, дидбонгоҳи гумрукӣ, санаи убури сарҳад, рамзи имей, ҳатман ҳарду рамзро бояд дарҷ намуд, акси тарафи пеши шиноснома, акси ҳуҷҷати тасдиқкунандаи убури сарҳад, муҳр дар шиноснома ё корти парвоз ворид карда, тугмаи фиристоданро пахш намоед. пас аз ин ба шумо смс паёмак дар бораи қабули дархост ва рақами он ирсол мегардад. агар шумо дар эъломия хатое роҳ додед ё онро пур накардед, пас ба шумо 30 рӯз вақт дода мешавад. вале акнун зарурати супоридани андозҳо ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба миён меояд. дар сурати насупоридани онҳо дар моҳлати ҷудо шуда ҳама намуд хизматрасониҳои алоқа барои дастгоҳи мобилӣ қатъ карда мешавад. чӣ бояд кард агар дастгоҳи мобилии шумо аз ба расмиятдарории гумрукӣ нагузашта бошад? ин амалро шумо метавонед мустақилона аз тариқи портали ягона анҷом диҳед. ба сомонаи cw.email.tj ворид гардида дар сутуни фиристодани дархост барои шахсони воқеиро интихоб намуда маълумоти заруриро ворид намоед. ному насаб, рақами мушаххаси андозсупоранда. агар шумо шаҳрванди дигар давлат бошед, инро қайд кунед. дар акси ҳол рақами шумо қабул намешавад. пас аз ин кишвари хариди дастгоҳ, дидбонгоҳи гумрукӣ, рақами телефон, рамзҳои имейро ворид кунед. ҳатман ҳарду рамзро бояд дарҷ намуд. ҳамчунин инҷо метавон қимати дастгоҳи худро фаҳмед. пас рақами капчаро пур карда фиристоданро зер кунед. ба рақами телефон ки шумо онҷо ворид кардед, смс паёмак меояд ки дар он рақами дархост ва рақами ордер дарҷ гардидааст.
чӣ гуна шумо метавонед ба расмиятдарории гумрукиро пардохт намоед? Пардохт ба таври ғайринақдӣ бо ду роҳ амалӣ карда мешавад. роҳи якум тавассути корти миллӣ дар портали cw.email.tj. дар ин портал ба сутуни фиристодани дархост ворид шуда пардохти дархостро интихоб намоед. дар он рақами дархостро ворид намуда тугмаи пардохтро пахш намоед. пас аз ин дар саҳифаи кушода маълумоти корти миллӣ бонкои ватаниро пур намуда бори дигар пардохтро пахш кунед. роҳи дуюми пардохт тавассути ҳамёни мобилии Душанбе Сити. қисмати пардохти хизматрасониҳоро интихоб намоед. дар он ҷо сутуни хизматрасониҳои давлатӣ, хадамоти гумрук ва банди ба расмиятдарории гумрукӣ воситаҳои мобилиро интихоб намоед. дар саҳифаи кушода рақами суратҳисобро ки иборат аз 10 рақам аст ворид намоед. маблағи пардохтшавандаро тафтиш намуда маблағи заруриро ворид намуда тугмаи пардохтро пахш намоед. бо ҳамин ба шумо смс паём оиди тасдиқи қабули маблағ ва рамзҳои имейл ирсол карда мешавад. воситаҳои мобилии шумо ба рӯйхати сафеди системаи давлатӣ ворид карда мешавад. мақоми рамзи имейл воситаи мобилии худро шумо метавонед дар портали ягонаи cw.email.tj ва ё бо фармоиши дархости ситорача 33 66 ситорача рамзи имейл дархост кунед. тамошобинони азиз, пеш аз хариди телефон ва планшет рамзи имейл онро тафтиш кунед то аз таҷҳизоти ба таври қочоқ ворид шуда эмин бошед.